салом алейкум бародаро мо канали дар канали Беҳрӯз ана Шарипу Беҳрӯз як фикри нав кардесем дар ҳамин байни мардуми худмо. Мақсад иҷа фақат мо ба забони тоҷикӣ ба забони модаримон гап мезанем ба хотири чӣ ки кафтар хариду фурӯш мешавад дар канали Беҳрӯз. Ана бародаро Беҳрӯз чӣ кор мекунад? Мақсад ина например хонаи Комил, ина бачаҳо ҳаматон Комила мешиносем. Хонаи Комил мераванд, например фарқе надора вай кафтари тоҷикия, кафтари тиркия, мебиёд допустим 10 та кафтара мегира аи миёра хонаш дар канали ютубуш ё ки прямой эфир мекунад ё ки намихали видео мекунад, дар клетка монда ки ҳамин кафтаро фурӯшиям. Нархи кафтар например фалон сум бародаро. номерои телефони аз Беҳрӯз дар таги ҳамин видео меша, шумо метавонед занг занед, масъалаи нарх ки худаш суҳбат кунед. Ирӯз мо мақсад нарха гап намезанем, ирӯз мо фақат кафтара нишон метиҳем. Шумо метавонед ки бародари моро Беҳрӯз аз занг занед, хитон бад масъалаи нархаш бупурсем. Барое ки иҷа ҳар хел мақсад линияи бачаҳо, линия яъне ки маънои чӣ дорад? Зот. Баъд зотое ки ин ҷамъ мекунад, допустим барои фурӯш зотои хуба мемонад, яъне ки зотои хеле айберун 5 сум харидан овардан ба иҷа допустим 100 сум фурӯш ихе намешавад. Например хонаи мардак мебиёд, кафтароша нарх мекунад, мега ки 10 та кафтари ма фалон сум мешавад. Миёра дар канал мемонад, ҳамин допустим шумо уже хитон дарч катиш гап мезанед, суҳбат мекунед, нарх мекунед, фақат кафтари хуба. Барои чӣ? Барое ки ин хали кафтароро бачаҳо бозор намебуроранд. Мақсад бозор вақте мебуроре, шумо медонед ки кафтар дар бозор 20 сум мешавад, 50 сум мешавад. Яке ҷа кафтаро бачаҳо об рӯи худшон надоранд, мақсад соҳибошон ҳамин об рӯи худшон надоранд, яъне ки як чизе ки мефурӯшанд пага одаме ки бихӯра раҳмат бигӯяд. Аммо бачаҳо гарантия дар кафтар дода намешавад, барое ки ин парай. Мақсад кафтар як касалшавӣ дорад. Кафтар мақсад як ҷоша дига мекунад, худша дар дига ҷо дига хел нишон медиҳад. То есть ин мардак шуморо гарантия дода наметавонад. Аммо кадоме ки шумо кафтари фурӯшӣ дошта бошед, кафтарои хуб бошад, ин хонатон мебиёяд, шумо кафтара мепаронед, нигоҳ мекунад, ай ҳаво например мегира 5 та, 10 та, 20 та, ай шумо мегира такҷа оварда дар хонаи худаш, дар канали худаш мефурӯшад бачаҳо. Мақсад ҳамин чиза мо ташкил кардем. Ҳамирӯза рӯзда мо дар хонаи Беҳрӯзем, наминҷа як клетка бачаҳо барои шумо видеокарсодем ки ҳама чиния. Мақсад чиниё бачаҳо ҳар хел мешаванд. Чиниё ҳастанд ки чашсафеда, чиниё ҳастанд ки чашзарда, чиниё ҳастанд ки чашсиёҳе, чиниё ҳастанд ки чӯбата, чиниё ҳастанд ки лисияе бачаҳо. Любой намудаш ҳастанд. Мақсад баъд рангошонам фарқ мекунад. Ин чизе ки шумо дидесте, оли сирхиш нагзашта ё оли мақсад писку маладоян ленка мекунанд, сафеди базеб мешаванд ҳамашон. Ина як клеткаи дигаи. Инаҷа например параи майляи бачаҳо, параи ё майлясочои кирғаниам. Мақсад дигар ки лод бӯзи ҳама чӣ доранд, уна битиё бачаҳо, уна белагаловиё. Ҳамин чизе ки шумо дар маҳқул мешавад, шумо метавонед Беҳрӯз бародари моро занг бизанед, бипурсед. Ина Беҳрӯз. Байна бародари Беҳрӯза нишоте, Беҳрӯза бачаҳо бисёриё мешиносем. Мақсад дигар ки бародари мо аз Лучовай ҳамин чиза мо якдигар фикромона карда ҳамин чиза ташкил кардесем. Ҳамирӯз мо бисёрием. Ҳамирӯз қариб як таи 10 нафар омадагем. Ҳамира фикр карда каналҳои кардем. Тамоми дунёда бачаҳо ҳамин каналҳои кафтарфурӯшӣ ҳастанд. яъне ки чӣ кафтарфурӯшӣ ҳастанд? Ина например бисёриё ҳозир туркбозӣ мекунанд. Туркорам ҳама хел мекунанд. Беҳрӯз мебиёд хонаи ма, например 10 та кафтар ма мегирам, миёрад дар хонаи худаш савдо мекунад, мефурӯшад. баъд мақсад чизе ки ман ида метавонам, як чизе ки метавонам ки мақсад об рӯи маро нафурӯяд. Як чизи хуб додам дар кора, як чизи хуб роварда фурӯхтам дар кора, мардум бигирад, як роҳати кафтара бибинад. Шумо мақсади моро бифаҳмед. Ба ҳамин хотир ҳаракат мекунад ҳамин бародари мо ки аз хонаи мардум чизи зура оварда, баъди чашмаш дида, санҷида, баъд мефурӯшад. Хоб, ана ки ирӯза рӯзда например ин Беҳрӯз бо ягон чиниё тамина нишонте бо мақсад ту хуб медонӣ. Например ин чини работе, ин ҳамин чини работе. Мақсад нигоҳ кунед бачаҳо. Ина чини например возрасташ. Мақсад дигар ин ҳаминҷа маладоя, маълумай кафтарак. Нуриш сафедай, чашмош сафеда. Так, чашмош сафедай бачаҳо. Мақсад чини ҳар хел мешавад. Ҳастае ки сафошкӣ дорад. Ҳастае ки бачаҳо мақсад галаногӣ дорад. Кида чӣ хеле ки маҳқулайда, мақсад ҳар намуд аста. Шумо метавонед ки занг занед, допустим, ё ки ҳар як кафтара ин оли нишон метаҳад ки кадомаш калсо дорад, мега ин ҳамин кафтара фарон калсоае. Шумо метавонед бародари моро занг занед, бигем ки
фалон калсо допустим фалон кафтар чанд сум катиш нарх кинен кафтара бигирен бачаҳо ина я намуд ина лекин маълуме ки кафтар нари баъзе бакай кафтаро ягон касал нестанд ягон маззашон гирифтагӣ не ҳама кафтаро хуб ягон бе ягон камбудие ин ҳаминҷа допустим ҳамирӯз як 6-7 чини бировардага ҳама ҳамиё фурӯшиянд шумо метавонед берӯза занг зане катиш маслиҳат кунед масъалаи хариду фурӯштон ина маҳлиёта нишон дода берӯз мақсад дигар ки ина белаголовия маҳлията бурбуро так ин нарая ина бачаҳо нигоҳ кунед мақсад инами нарай чашзардай ина ё кирғания мақсад галаношкан кафтарои висакалётнеа бачаҳо ина модаш мақсад ина модаш бачаҳо инаи модашам чашзардай бачаҳо нулёр аҳамиятен почор аҳамиятен метонем пара бигирем бародаро метонем ки мақсад тоқа бигирем занг мезанем катиш маслиҳат мекунем ин метавонад ки яхе кафтароро тоқа фурӯша яхелша метавонад ки пара кати фурӯша ба хотири чи ки уже зотура туғрӣ кардагиам ҳамин чизам ба назар бигирем ина битиёшонам нишон деда чӣ хел битиёи базебай чӣ хел белаголовои базебай мақсад дигар бародаро инаи кафтаракам кафтари калонае мумкин 4-5 сола кафтар бошад мақсад кафтари хуба инам галаношкаи чалаш мондагиай шумо метавонед ки бародари берӯзи моро занг занед пурсен ки мақсад ин кадом зотаи кафтар чӣ хел мепара бозӣ мекунад намекунад ин шуморо нақл мекунад чизе ки ин мебина чизе ки допустим инами канала мо барои чӣ ташкил кардем ин мардак мерава хонаи фалон одам нигоҳ мекунад ки ҳамин кафтар чӣ хел мепара чӣ хел бозӣ мекунад баъди дидани худаш оварда дар канали худаш мемонад мефурӯшад бачаҳо баъд чизе ки шумо мегиред худо хоҳад ҳаракат мекунад ки шумо ба бародари моро раҳмат бигӯед так масъалаи нарх кати ман имрӯз чахчах намекунам масъалаи нарх кати гап намезанам шумо бародаро ҳаматон берӯза занг занед таги ҳамин видеода номерои берӯз мешавад занг зада пурсида масъалан кадомаш чанд сумай оптум мегирен ё ки донаки мегирен масъалан кати худаш маслиҳат мекунед соответственно оптум бачаҳо нарх камтар арзонтар мешавад розницада нарх камтар дига мешавад так что бачаҳо ин ҳамин канал значит канали хариду фурӯши кафтар мешавад асли фикри моро агар шумо дуруст фаҳмида бошед значит берӯз хонаи ҳар як кафтарбоз рафта дида ҷудо карда хонаш оварда мефурӯшад баъд кадоме ки кафтарош хубай метавонад ки файрӯзш кунад лекин ҳатман паронда ин мардак дида баъди чашмаш баъд кафтароро оварда дар ин ҷо мақсад савдо мекунад ҳамада саломат бошед